салом бинандаи азизи шабакаи варзиш, нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро пешкашатон мегардонем ва дар ним соати минбаъда чун ҳамешагӣ аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзишии кишвар қисса мекунем. Бо шумо дар студия Фаридун Сафарзода. биёед сараввал ба сархати хабарҳо назар афканем. Федератсияи футболи Тоҷикистон аз рӯи 5 номинатсия беҳтаринҳои соли 2021-ро эълон кард. теквандочиёни кишвар аз шаҳри Минск дар мусобиқаи ҷаҳонии наврасон бо 16 нишони фахрӣ ба ватан баргаштанд. беҳтаринҳои Лигаи олии футболи кишвар муайян ва қадрдонӣ шуданд. мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа миёни 5026 даста ғолиби худро пайдо кард. рақобатҳо барои дарёфти ҷоми Александр Кирсанов оид ба футзал ҳамоно идома доранд. оғози мусобиқаи волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар шаҳри Хорух. ҷамъбасти мусобиқаҳои волейбол ва футбол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. тамошобинони гиромӣ, ҳафтаи варзишии кишварро аз маросими ҷоизасупории беҳтаринҳои Федератсияи футболи кишвар шурӯъ мекунем. аз рӯи 5 номинасияи беҳтарин ғолибон муайян карда шуданд. шумо медонед ки инҳо киё ҳастанд? дар гузориши навбатии барнома ба ин савол посух хоҳед гирифт. 25 декабр дар кохи Парфенони шаҳри Душанбе маросими ҷоизасупории Федератсияи футболи Тоҷикистон баргузор гардид. мавсими соли 2021 барои Федератсияи футболи кишвар мавсими бобарор ба ҳисоб меравад, чунки ин мавсим аз аввалин ҳунарнамояш дастаи Истиқлол дар бозиҳои Лигаи Қаҳрамонҳои Осиё ҳангомаоварӣ карда, дастаҳои пурқувватро ба монанди Шабоб Ал-Аҳлӣ, АГМК ва Ал-Ҳилолро шикаст дод. бо суханронии ноиби аввали президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Файзуллозода Хуршед Мирзо ҳамоиш ҳусни ифтитоҳ ёфт. ҳамин тавр аз рӯи 5 номинатсия ғолибон муайян карда шуданд. нахуст ба Файзалӣ Сардоров, бозингари дастаи Соро компания, унвони беҳтарин футзалбози сол супорида шуд. Файзалӣ мавсими равон ба задани 10 гол мушарраф гардида, бо дастаи Соро қаҳрамони лига, ҷом ва суперҷоми кишварро оид ба футзал ба даст овардааст. Далер Шарипов, футболбози ҷавони дастаи пахтакори ноҳия Ҷаббур Расулов аз рӯи номинатсияи футболбози умедбахши сол ғолиб дониста шуд. ҳамлагари дастаи Хатунони шаҳри Бохтар Лайло Ҳалимова ҷоизаи беҳтарин футболбоз миёни бонувонро соҳиб шуд. Лайло мавсими равон бо дастааш қаҳрамони чемпионати Тоҷикистон миёни бонувон гардидааст. ҳамчунин бо задани 67 гол беҳтарин нишонзани лига эътироф гардидааст. ниммуҳофизатгари тими мунтахаби футболи Тоҷикистон ва бошгоҳи навбаҳори ҷумҳурӣ ба мо ҳамсояву ҳамҷавор Узбекистон Эҳсони Панҷшанбе унвони беҳтарин бозингари тоҷик дар хориҷи кишварро ба даст овард. дар ин номинатсия Шаҳром Семиев ва Парвизҷон Умарбоев низ шомил буданд. бо гузарош шудани 2 сол Алишер Ҷалилов унвони беҳтарин бозингари солро дар мавсими соли 2021 соҳиб шуд. ӯ имсол бо бошгоҳи Истиқлол дар таърихи футболи кишвар бо ҳангомаофариҳо таърихи наверо саҳифагардон кард. бо гирифтани аксҳои хотиравии беҳтаринҳои мавсими имсолаи футбол ҳамоиш анҷом ёфт. то мавсими нав, яъне соли 2022 чанд рӯзи дигар боқӣ мондааст. ҳамин тавр маросими ҷамъбастии беҳтаринҳои Лигаи футболи Тоҷикистон низ доир гашт. аз рӯи 13 номинатсияи беҳтарин ғолибон муайян ва қадрдонӣ шуданд. шарҳи бештар дар идома. 24 декабр чун анъана дар маҷмаи кохи суруши шаҳри Душанбе дар маросими супоридани ҷоизаҳои Лигаи футболи кишвар беҳтаринҳо муайян карда шуданд. бо суханронии директори генералии Лигаи олии футболи Тоҷикистон Сайвалӣ Шохурбонов ҳамоиши тантанавӣ оғоз ёфт. сараввал беҳтаринҳои Лигаи якуми футболи кишвар муқаррар карда шуданд. Далер Шарипов аз ҳайати дастаи пахтакори ноҳия Ҷаббур Расулов бо 20 гол ва бозии муҷаллояш ғолиби ин номинатсия шуд. Абдулфаттоҳ Худойдодзода аз ҳайати дастаи Динамои шаҳри Душанбе дар ин мавсим ба задани 24 гол даст ёфт ва ҷоизаи беҳтарин нишонзани Лигаи якуми футболи кишварро ба даст овард. илова бояд кард ки Абдулфаттоҳ дар як бозӣ ба задани 10 гол мушарраф гардида буд. пас аз як сол бошгоҳи регари шаҳри Турсунзода бидуни боғ зери роҳбарии Ҳикмат Фузайлов ба Лигаи олӣ баргашт. бе ягон дудилагӣ Ҳикмат Фузайлов беҳтарин мураббии Лигаи якуми футболи кишвар эълон гардид. пас он беҳтаринҳоро дар Лигаи ҷавонони кишвар муайян карданд.
ابتدا بهترین بازیگری لیگ میانی جوانان امینجان علی احمدوف از دسته روشنی شهری کولاب دانسته شد. موصوف موسمی روان با زدن 36 گل مشرف گردیده است. برای به دست آوردن بهترین مربی میانی جوانان یوسف ربیف از دسته استقلال، شریف جان زیف از دسته خوجان و بهادر محمدوف از باشگاه روشن نامزد بودند. در موسم‌های گذشته فوتبال کشور تیم جوانان استقلال همواره زینه اول را کسب می‌کرد. امسال باشد تیم جوانان خوجان به خود همتا نداشت و قهرمان لیگ گردید. همین طور بهترین مربی شریف جان زیف از دسته خوجان انتخاب کرده شد. در نامیناسیون داور بهترین سال پنجم است که سیار جان زین‌الدینوف داور درجه بین المللی سزاوار این جایزه گردید. در ادامه بهترین های لیگ عالی فوتبال کشور معین شدند. دروازه‌بان بهترین لیگنر دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش رخت جپاروفی ترکمن گردید. جایزه را نماینده دسته قبول کرد. وحدت حنانوف دفاعگر بهترین لیگ عالی فوتبال کشور دانسته شد. وحدت حالا شریف دسته پرسپولیس ایران را دفاع می‌کند و در همایش اشتراک نداشت. سه نامزد ارزنده علیشر جلیلوف، فتولا فتولایف و دلیر یادگاروف برای نامیناسیون نیم حافظتگری بهترین تلاش ورزیدند. فتولا فتولایف از هیئت دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش بهترین نیم حافظتگری سال اعلان گردید. سهم فتولا برای راحتی ارتش را به مسابقه جام کنفدراسیون فوتبال آسیا بی‌نظیر ارزیابی گردید. در نامیناسیون بهترین حمله‌گر لیگ عالی الهام جان براتوف از دسته استروشن دانسته شد. سال گذشته الهام جان جایزه بهترین نشانزنی لیگ عالی را به دست آورده بود. موسم امسال با 18 گل منوچهر جلیلوف نشانزنی بهترین لیگ عالی انتخاب گردید. ارتیوم سردیوک از هیئت دسته خوجان بهترین بازیگر خارجی اعلام کرده شد. از روی نامیناسیون بهترین مربی لیگ عالی فوتبال کشور ویتالی لفچنکو سالی سوم است که این جایزه را به دست می آورد. جایزه را نماینده باشگاه استقلال قبول کرد. با گرفتن عکس‌های خاطره‌ای همایش به انجام رسید. از مراسم جایزه سپوری لیگ فوتبال کشور میرویم به فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه به پیشوازی تکواندوچیانی مملکت در مسابقه جهانی نورسان در شهر مینسک بلاروسیا به گرفتن نشانهای افتخاری مشرف گردیدند. در آخرین مسابقه موسم امسال هفته سپری شده تکواندوچیانی کشور میان 36 کشور اشتراکی در هیئت دسته‌ای مقام سوم را کسب کردند. هنگام بازگشت آنها را در فرودگاه بین المللی با تنتنه استقبال گرفتند. شرح بیشتر در ادامه. شام 20 دکبر در فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه استقبال تکواندوچیانی نورس با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده شد. آنها در 55مین مسابقه جهانی نورسان در شهر مینسک صاحب 16 نشان افتخاری از جمله 3 نشان طلا، 4 نشان نقره و 9 نشان برنج گردیدند. غنچه‌های نوشکفته ورزشی کشور را مسئولین ساحه ورزش، نزدیکان و پیوندان و یار و رفیقان پیشواز گرفتند. هیئت تکواندوچیان کشور در مسابقه جهانی نورسان 11 نفر را در بر گرفته نشانهای طلا را شاهزاده تاجیبویوا، فاطمه بکمرادова و مومینجان ناروف به دست آوردند. البته باعث افتخار و فرحمندی است که به خاطر دستاوردهای ورزشکاران میهن در مسابقه های جهانی قریب هر هفته ما شاهد چنین شادی و نشاطی هواداران ورزشی کشور میگردیم. بازی‌های نهایی مسابقه جمهوری فوتبال دهه به دهه سال دوم است که در شهر دوشنبه گذرانده می شود. سال گذشته دسته حاصلات ناحیه کوشانیان غالب مسابقه گردیده بود. امسال کدام تیم میانی 5026 دسته اشتراکچی دهه‌ها و محله‌های شهر و ناحیه کشور جام مسابقه را به دست می‌آورد تماشا می‌کنیم. مرحله نهایی مسابقه ورزشی عاید به فوتبال میان دهه‌ها و محله‌های شهر و ناحیه‌های جمهوری با اصول دهه به دهه که از 20 تا 24 دکبر در میدان ذخیروی ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه برگزار گردید و پایان رسید. دوام یک سال 5026 دسته از همه شهر و نواحی جمهوری برای جام مبارزه بردند. امسال در بازی نهایی مرحله جمهوری مسابقه دهه به دهه دسته‌های استروشن ولایت سوق و دسته ترسونزاده از شهر و ناحیه‌های توبه مرکز اندر میدان رقابت گردیدند. دیدار دسته‌ها با برتری هر دو باشگاه با هجوم‌های پایی هم جریان گرفت. همین بود که وقتی اساسی بازی با نتیجه مساوی 1-1 به انجام رسید. دسته‌ها پس از اجرای ضربه‌های 11 متره غالب را مشخص کردند. فوتبالبازان شهر استرابشان از یک خطای فوتبالبازان شهر ترسونزاده ثمرناک استفاده برده صاحب جام و نشانهای طلای مسابقه جمهوری با اصول دهه به دهه در موسم سال 2021 گردیدند.
дар маросими пӯшидашавии мусобиқа намояндагон аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастаҳои ғолиб нишону диплом ва мукофот пулиро супориданд. Футболбозони дастаи Хатлон 2 аз минтақаи Кӯлоб бо нишонҳои биринҷӣ ва 5000 сомонӣ қадрдонӣ шуданд ва дастаи шаҳри Турсунзода нишонҳои нуқра ва 10000 сомонӣ тақдим карда шуд. ғолиби мусобиқа дастаи Истаравшан дар баробари медалҳои тилло, ҷом ва бо мукофотпули 15000 сомонӣ сарфароз гардид. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкур пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ ва ба ин васила дурусту мақсаднок истифода бурдани иншооти варзишӣ арзёбӣ гардид. аз шаҳри Душанбе меравем ба шарқи кишвар, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. дар шаҳри Хоруғ мусобиқаи анъанавии шоҳмот барои дарёфти ҷоми Шарқ ҳафтаи сипаришуда ба анҷом расид. ин ва дигар рӯйдодҳои варзишии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро дар гузориши навбатии барнома пайгирӣ кунед. ҳамасола моҳи декабр дар шаҳри Хоруғ миёни беҳтарин шоҳмотбозони вилоят барои дарёфти ҷоми Шарқҳо мусобиқаи варзишӣ зеҳнӣ доир мегардад. имсол маротибаи шашум аст ки беҳтарин шоҳмотбозони вилоят аз ноҳияҳои Рӯшон, Шуғнон, Ишкошим ва шаҳри Хоруғ ба ҳам сабқати зеҳнӣ мекунанд. давоми як ҳафта шоҳмотбозон дар толори меҳмонхонаи Серена миёни ҳам мубориза бурданд. қуръакашии мусобиқа тариқи барномаҳои махсуси компютерӣ сурат гирифта шоҳмотбозонро марҳила ба марҳила ба ҳам овард. барои ба даст овардани ҷоми ширкати Шарқҳо дар марҳилаи ниҳоӣ Шафиқ Карамшев ва Хусрав Ҷумаев сабқати зеҳнӣ намуданд. бо нимхоли ба даст оварда Хусрав Ҷумаев ғолиб гардида ҷоми мусобиқаро ба даст овард. дар зинаҳои баъдӣ мураббии варзидаи шоҳмоти вилоят Нозим Мақсудшоев, Олуча Ҷумай ва Тоҳир Мақсудшоев мавқеъ гирифтанд. декабр дар толори варзишӣ мактаби президентии шаҳри Хоруғ мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол барои дарёфти ҷоми раиси вилоят оғоз гардид. 8 даста волейболбозони касбии шаҳру ноҳияҳои вилоят аз ҷумла Хоруғ, Мурғоб, Ванҷ, Шуғнон, Рошқалъа, Рӯшон, Ишкошим миёни ҳам сабқат мекунанд. танҳо волейболбозони ноҳияи Дарвоз натавонистанд ки худро дар ин мусобиқа нишон диҳанд. дар маросими кушодашавии мусобиқа мураббиону намояндагони ҳамаи дастаҳо ширкат варзиданд. غالبون مسابقه با جام، مدال، افتخارنامه و مکافات پولی از طرف رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان قدردانی کرده میشوند و باید خواهی نمود که از تمام شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان در این مسابقه اشتراک فعالانه نموده استادند. дастаҳо ба ду гурӯҳ ҷудо шуда аз ҳар як гурӯҳ ду дастаи ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳ ёфтанд. дар марҳилаи ниманиҳоӣ дастаи Рӯшон тими Рошқалъаро шикаст дода ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт. ду дастаи волейболбозони шаҳри Хоруғ дар бозии дигари марҳилаи ниманиҳоӣ сабқат карданд ки дастаи Хоруғ 1 ба даври ниҳоӣ роҳ хат гирифт. мо ҳайати эҷодӣ боз дар нашри навбатии барнома аз натиҷаи бозии ниҳоӣ миёни дастаҳои Рӯшон ва Хоруғ 1 шуморо воқиф месозем. тамошобинони азиз, ҳафтаи гузашта дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон як қатор мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида шуданд. дар ноҳияи Ҷалолиддин Бархӣ охирин мусобиқаи варзишӣ дар мавсими имсола оид ба футбол ва волейбол миёни наврасону ҷавонон гузаронида шуд. гузориши навбатии барнома бозгӯкунандаи ин ва дигар рӯйдодҳои варзишии вилояти Хатлон аст. мутаваҷҷеҳ бошед. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ 4 майдончаи муосири варзишӣ бунёд гардида, дар онҳо ҳамвора миёни наврасону ҷавонон мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ гузаронида мешавад. дар ҷараёни бозиҳо ҳар кадом дастаи волейболбозони ноҳия талош меварзиданд ғолиб гардида ба марҳилаи ниҳоӣ рохат гиранд. ҳамин буд ки ҳамаи бозиҳо ҷолибу дидани ҷараён гирифт. пас аз 2 рӯзи рақобатҳо дастаи волейболбозони ҷамоати деҳоти Золи Зард ҷойи аввал, волейболбозони дастаи ҷамоати деҳоти Навобод ҷойи дуюм ва дастаи волейболи ҷамоати деҳоти Маданият мавқеи сеюмро ишғол карданд. ба ҳар кадом дастаи ғолиб аз ҷониби дастандаркорон ҷому нишонҳои фахрӣ тақдим карда шуд.
8 дастаи футбол аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия барои ба даст овардани ҷом миёни ҳамдигар мубориза бурданд. мусобиқаи мазкур дар майдончаи тозабунёди ҷамоати деҳоти Золизар ҷараён гирифт. чанде пеш дар ҳамин варзишгоҳ мусобиқаи волейбол баргузор гардид. дастаи ҷамоати Золизар дар ин мусобиқа ҷоми ин мусобиқаро ба даст оварданд ва сазовори ҷои аввал гаштанд ва боварӣ дорем ки дар мусобиқаи имрӯза ҳам ки аз намуди футболи хурд аст ҷоми мусобиқаро ба даст меорем. наврасону ҷавонони ноҳия ба самти варзиши рақами 1 сайёра яъне футбол таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мекунанд. ҳамин аст ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якуми футболи кишвар бошгоҳи Панҷшер ноҳияи Ҷалолиддини Балхиро хубу арзанда муаррифӣ мекунад. баргузории чунин мусобиқаҳо низ то ҷое метавонад чеҳраҳои навро муайян кунаду заминаи хуби ба ҳайати дастаи Панҷшер шомил шуданро фароҳам оварад. ба футболбозони ҷамоати деҳоти Навобод муяссар шуд ки аз дигар дастаҳо бо бозии ҷолибу диданӣ то бозии ниҳоиро хат гирифта мизбонон яъне тими ҷамоати деҳоти Золизарро мағлуб намоянд ва соҳиби ҷому нишони тиллои мусобиқа гарданд. футболбозони дастаи ҷамоати деҳоти Маданият ба гирифтани нишони биринҷӣ мушарраф гардиданд. тарзи ҳаёти солим яке аз дастовардҳои беназири инсоният ба ҳисоб рафта барои шарафёб гардидан ба дарозумрӣ ва ҳаёти босаодат риояи меъёрҳои он ҳатмӣ ба шумор меравад. ба ҳамин тариқ зери шиёри зебоӣ тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст дар ҳама манотиқи кишвар машқҳои дастаҷамонаи пагоҳи рӯзӣ доир карда мешавад. сокинону ҷавонони шаҳри Кӯлоб бо гарм омадани нимаи аввали фасли дай ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар варзишгоҳи марказӣ гулгашту майдонҳо боғҳои фарҳангиву фароғатӣ омада ба тамринои пагоҳирӯзӣ машғул мешаванд. саҳаргоҳон ба машқҳои пагоҳирӯзӣ шуғл варзидан метавонад боиси фаъолияти босамар дар давоми рӯз гардад. мураббӣ ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта ба сокинон машқҳои сабуки гуногунро талқин мекунад. табре мушоҳида мешавад дар чунин ҳамоишҳои варзишӣ машқварзону варзишгарони касбӣ аз муассисаҳои давлатӣ, мактаби варзиши шаҳр ва минтақаи Кӯлоб, муҳассилини муассисаҳои таълимӣ ва бархе аз кормандони ташкилоту идораҳо ширкат меварзанд ва умед аст ки сокинон бо дарки масъулият нисбат ба солимӣ ва саломатии хеш дар оянда низ ба таври васеъ дар тамринҳои умавии пагоҳирӯзӣ иштирок мекунанд. соли равон бахшида ба ҷашни бузурги 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод як қатор иншооти варзишӣ бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. ҳафтаи гузашта дар яке аз толорҳои тозабунёди ҷамоати деҳоти ҳанатарош мусобиқаи ноҳиявӣ аз риштаи ҷудо гузаронида шуд. дар мусобиқа наврасони то 14 сола зери вазнҳои 24 то 60 килограмм миёни якдигар барои ба даст овардани нишони ифтихорӣ ва роҳхати мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ талош варзиданд. سزاوار جای دوم گشتم من از این رو افتادن هستم. من در مسابقه های دیگر کوشش میکنم که جایهای اول را گیرم. من گفتین زودو را خیلی بسیار دوست میدارم و مربی من عبدالله عزیزالله می باشد. من این روز در مسابقه جای اول را گرفتم و میخواهم که در آینده در مسابقه های جمهوری جای اول را گیرم و پرچم بردار جمهوری تاجیکستان شوم. дар мусобиқаи ноҳиявӣ ҷудо бештари зинаҳои ифтихориро дастпарварони лоиҳаи ҷудо дар мактабҳо ки дар ҳудуди ноҳияи Муъминобод бо ташаббуси Федератсияи ҷудои мамлакат ташкил гардидааст ноил гардиданд. дар натиҷа ҷудокорони деҳаҳои ҳанатарош, ҷавзодара ва шаҳри нав бештари нишонҳои ифтихориро соҳиб шуданд. бинандагони гиромӣ, ҳамакнун расидем ба бахши хабаррезаи барнома ки шуморо бо дигар чорабиниҳои варзишии ҳудуди кишвар ба таври ихчам ва аксу маълумот воқиф месозад. ин бахши барномаро пайгирӣ мекунем.
мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба футзал барои дарёфти ҷоми Александр Кирсанов дар шаҳри Душанбе идома дорад. Имсол дар он 25 дастаи касбию ғайрикасбӣ ва собиқадорон миёни ҳам мубориза бурда истоданд. Вохӯрии ниҳоии мусобиқа рӯзи 3 декабр дар назар аст. ҳафтаи сипаришуда бо ибтикори Федератсияи футболи Тоҷикистон дар меҳмонхонаи ватани шаҳри Душанбе курсҳои омӯзишӣ барои мураббиёни футболи бачагона гузаронида шуд. давоми 4 рӯз беш аз 30 мураббии футболи кӯдакона аз тамоми манотиқи кишвар зери роҳнамоии мутахассиси соҳа Усмон Тошев дарсҳои амалию назариявӣ гирифтанд. 22 декабр дар ҷамоати шаҳраки Консои шаҳри Гулистон миёни 5 даста ба таври даврӣ мусобиқаи шаҳрӣ оид ба волейбол баргузор гардид. Дар натиҷаи ҳамаи вохириҳо волейболбозони ҷамоати Адрасмон бартарӣ нишон дода, соҳиби нишони тилло, мизбонони мусобиқа ҷамоати Консои нишони нуқра ва дастаи ҷамоати Чоруқдарон медалҳои биринҷиро соҳиб гардиданд. 21 декабр дар маҷмаи варзишии донишгоҳи давлатии шаҳри Бохтар ба номи Носири Хусрав миёни 70 нафар донишҷӯ аз 13 факултаи донишгоҳ мусобиқаи тенниси рӯи миз ҷамъбаст гардид. Дар Фарҷом беҳтаринҳои мусобиқа аз тарафи масъулин қадрдонӣ ва ба ҳайати якачини донишгоҳ шомил карда шуданд. 25 декабр дар шаҳри Ваҳдат зери шиёри зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст тамринҳои оммавии пагоҳи рӯзӣ доир гардид. Дар он варзишгарони шаҳр фаъолона ширкат варзиданд. дар маҷмааи варзишии борбади шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмод ва шашкаб барои дарёфти ҷоми пешвои миллат доир гардида истодааст. мусобиқа миёни наврасону ҷавонон, бонувон ва калонсолон ҷараён дорад. ҳафтаи гузашта дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи шаҳрӣ оид ба баскетбол миёни бонувон ҷамъбаст гардид. дар натиҷа дастаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ҷом ва нишони тиллои мусобиқаро ба даст овард. 25 декабр дар шаҳри Душанбе мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз риштаи чавгонбозӣ миёни наврасони то 16 сола ба анҷом расид. ба дастаи хонандагони муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии мактаб интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим нишони тилло ва дастаи хатлон 2 нишони нуқра ва ба тими хатлон 1 нишони биринҷӣ тақдим карда шуд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии ҳафтаи варзишро ба анҷом мерасонем. агар аз рӯйдодҳои ҳафтаи варзиши кишвар бохабар шудан хоҳед, пас ҳар ҳафта ҳамин рӯзу ҳамин соат пайгири барномаи мо бошед. хайр, то боздид.